ассалому алайкум дӯстон азиз, бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. Чӣ хел дохили телефони дигар касро бо телефони худ бинем, чӣ хел заряди телефонро эконом кунем, чӣ хел телефонро идора кунем то вақти моро нагирад, чӣ хел скорости телефонро тез кунем. Хулоса якчанд маълумоти беҳтаринро дар ин ҷузъа видео мегузорам ки ҳатман даромада тамошо кунед. дӯстон азиз, касоне ки телефон харидани бошанд, марҳамат, бачаҳои алабум ҳамин тавр телефонҳоро упаковка карда тариқи почта ба шумо раво мекунанд. ҳоло якчанд моделҳои буҷетни овардем. Бисёр бачаҳо хоҳиш карданд, масалан Samsung A03, Redmi 9A ва дигар телефонҳое ки каме нархҳояшон арзон аст. Агар телефон харидани бошед, марҳамат занг занед. Дар ин ҷо низ авиакасаи худро ҳам дорем. Агар барои шумо билетҳои самолёт лозим бошад, метавонед ба ин рақамҳо муроҷиат кунед. Ба шумо билетҳоро бо нархҳои дастрас пешкаш мегардонанд. мехоҳед ки бо телефони худ дохили телефони дигар касро бинед. Танҳо бо иҷозати ӯ тариқи телеграм шумо метавонед телефонро бинед. ҳатто ба WhatsApp медорад, ба Instagram медорад, SMS-ашро, хулоса пурра дохили телефонро дидан имкон ҳаст. Бо телеграм видеовизов занг занед. Одаме ки экрани телефонашро нишон доданӣ бошад, дар камера ду бор пахш карда ба экран телефона мегузарад. Начат. Баъди ин аз телефон чизеро ки хоҳад медорад нишон медиҳад ва шумо бошед аз телефони худ метавонед бинед. Агар кори телефон суст шуд ё ин ки заряди телефонатон тез тамом мешавад, телефонро як бор ба безопасный режим пайваст карда санҷед. Ин телефони авиакасаем аст, беҳист занг мезанад. Агар шумо билет лозим бошад, занг занед. тарзи пайваст кардан кнопкаи мекуштагиро доред. Баъдан аз рӯи экран мекуштагиро пахш карда ба ин режим пайваст кунед. Роҳи дигараш, телефонро хомӯш кунед. Вақти гирон кардан пас аз навиштани модел кнопкаи пасткунакро то гирон шудан дошта истед. Дар баъзе телефонҳо кнопкаи баландкунак. Ман модели Samsungро нишон дода истодам. Баъди ин танҳо программаи худи телефон кор мекунад. Агар кори телефон хуб шуд, мефаҳмед ки айб дар ягон программаи скачат карда ё ягон вирус. Агар не, айб дар батареяи телефон аст. Тарзи хомӯш карданаш аз ин боло поён карда аз ин ҷо метавонед хомӯш кунед. Беҳтараш тарзи пайваст кардан ва хомӯш кардани дигар моделҳои телефонро аз Яндекс Поиск дода бинед, баъдан иҷро кунед. Гирондани ин режим вобаста ба намуди телефонҳо гуногун аст. Як сирри камераи телефон. Шояд бисёриҳо медонанд, лекин ин видео барои онҳое ки намедонанд. Ҳангоми селфи кардан шояд пахш кардани кнопка аз мобайн каме мушкилӣ орад. Кнопкаро пахш накарда ба тарафи боло тела диҳед ва ба ҷои дилхоҳ оварда монед ва пахш карда метавонед расм гиред. ин телефони Samsung аст. Дар телефони Redmi бошад, ҷои дилхоҳро як ё ду бор занед, расми фотоаппаратидани нишонааш пайдо мешавад. Метавонед онро пахш карда сурат гиред. Чӣ хел телефонро идора кунем то вақти зиёди моро нагирад ва мо тавонем ки корҳои худро саривақт иҷро кунем. Барои ин мо бояд баъзе программое ки беҳуда вақти мо сарф мешавад дар телефони худ ба таймер гузорем, ба монанди TikTok, Instagram, YouTube. дар ин ҷо телефонҳои Redmi, iPhone ва Samsung. Ба настрое ки Redmi дароед, ба ин пункт гузашта панел инструментов. ин ҷо программое ки беҳуда вақтатонро мегирад, масалан ба 30 минут ё ин ки 1 соат гузоред. Инчунин барои худ принсип гузоред то аз вақти мондаи худ зиёд кор накунед. баъд мебинед чӣ қадар вақти шумо зиёд мемонад барои иҷрои дигар корҳо. Дар iPhone бошад экранное время, лимити приложения, общение. аз ин ҷо метавонед ба таймер гузоред. Дар Samsung бошад использование устройства, таймери приложений. хуб дӯстон азиз, ин буд якчанд маълумоте ки оиди сирҳои телефонӣ пешниҳоди шумо гардондам. ҳатман дар зери видео лайк гузоред ва ба канал обуна шавед то оянда аз видеоҳои боз ҳам беҳтарин бехабар